сокинони меҳнатқарини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷашни Наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. Ин ноҳия ки яке аз калонтарин ноҳия дар кишвар маҳсуб меёбад, шуғли асосии мардумонаш асосан кишоварзӣ буда, ҳар порша заминро самаранок истифода мебаранд ва омадани баҳору Наврӯзи хуҷастапайро оғози киштукори баҳорӣ, дигаргуниҳои рӯзгор ва ҳамчун фасли файзу баракат интизор мешаванд. Пиру барно кормандони касбу кори гуногуни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров имсол Наврӯзи ҷаҳониро дар варзишгоҳи ҷамоати деҳоти Исфисор таҷлил намуданд. дар макони баргузории чорабиниҳои наврӯзӣ хуҷастапай намоиши маҳсули бо унвони ҳунармандони ноҳия гулдӯзӣ, кашидадӯзӣ, қуроқдӯзӣ, сабадбофӣ, ороиши дастурхони идона бо риояи анъанаҳои миллии наврӯзӣ, ҳафтсину ҳафтшин, кулчақанду намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ, ҳавлову кулчақанд, асалу қанду набот ва маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои саноати сабук ва хӯрокаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба намоиш гузошта шуд. Чун анъанаи наврӯзӣ модарони рӯзгордида сумалаку оши палов омода намуданд. Қуроқдӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, курдаҳои миллӣ, курдаҳои аврупоӣ медӯзанд. Бештар хориҷиҳо ин чизба талаботшон бисёр. Мо пешниҳод мекунем. наврасону ҷавонон бошанд ба бозиҳои наврӯзӣ ва шеру сурудхонӣ банд буданд. наврӯз худ аз номаш маълум аст ки рӯзи нав аст. оғози баҳори нозанин, оғози киштукори деҳқон, сабзиши гулу гулбуттаҳо мебошад. дар ин идгоҳ тамоми мардум бо як рӯҳии идона омаданд. дар ҷамоати деҳоти хистеварз низ ин ҷашни бузургро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд ва деҳқонон ба киштукор оғоз намуда дар заминҳои назди ҳавлигии худ самаранок истифода бурда шуда аз он 3 маротиба ҳосил мегиранд. бо ин ба таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзандии худро мегузоранд. дар майдони варзишии ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳия ки бо ғунҷоиши 7000 нафар фаъолият дорад, дар як қисми он варзишгарон, каратечиён, гӯштингирону футболбозони ноҳия маҳорати худро нишон дода, дар қисми дигари он бошад хӯрокҳои миллии наврӯзӣ омода карданд. мо аз ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷаҳонишавии Наврӯз ки аз соли 2010 то инҷониб мавқеи мақоми ҷаҳонӣ гаштааст, хушнуд ҳастем ва дар партави сиёсати пешгирифтии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муттаҳид ҳастем ва анъанаҳои пешини худро пос медорем ва ҳарчи бештар барои бо шукӯҳ таҷлил кардани ин Наврӯзи байналмилалӣ мо сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хушнуд ҳастем. дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи ноҳия, дар марказҳои таҳсилоти иловагӣ имрӯз ҳамин маҳфилҳо амал мекунад барои омӯзонидани ҳамин анъанаҳои қадима ба монанди ресандагӣ, бофандагӣ, ҳунармандӣ, дуредгарӣ ки ин ҳамаш барои пос доштани арзишҳои фарҳангии ниёгони халқи тоҷик баҳри ҷавонон ва наврасони имрӯза мебошад. наврӯз дар сарнавишти миллати мо ва тамоми меросбарони ин ганҷинаи бебаҳои бостонӣ нақши барҷаста дорад. ҳамчун падидаи нотакрори фарҳангиву тамаддунӣ дар айни замон ҷаҳонӣ шуда таи ҳазорсолаҳо инсонҳоро ба таҳаммулгароиву ҳамдигарфаҳмӣ, ваҳдату дӯстӣ, созандагию офарандагӣ барои эҷод ва бунёди зиндагии беҳтар, дӯст доштани ҳаёт ва табиат ҳидоят кардааст. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро бо Наврӯзи байналмилалӣ фарорасида табрик намуда илова кард ки Тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо ва мардуми покниҳуду фарҳангпарвари он меросбари ҳақиқии ин ҷашни оламгир эътироф шуданд, зеро тамоми суннату оинҳои инсонпарваронаи Наврӯз маҳз дар сарзамини аҷдодии мо ва дар тамоми қаламрави кишвари биҳиштосоямон поку беолоиш ҳифз гардиданд. бо ишора ба суннатҳои ҷаҳонӣ ин ҷашни ниёгон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки Наврӯз дар ватани маҳбубамон Тоҷикистон на танҳо ҳамчун ҷашни фарҳангию мардумӣ, балки ба сифати суннати муҳими эҳёи табиат ва талош
барои фаровонӣ азизу гиромӣ дониста мешавад. Яъне Наврӯз ҷашни пайванди инсон бо табиат буда, одамонро ба амалҳои созандагию ободгарона талқин мекунад ва ба онҳо илҳому нерӯ мебахшад. Ин аст ки мардуми заҳматпешаи мо баъд аз ҷашни сада ва дар арафаи Наврӯз тибқи анъанаи гузаштагонамон омодагиро ба корҳои бунёдкорӣ аз ҷумла кишоварзӣ ва ниҳолшинонӣ вусъат мебахшанд. Сипас муовини раиси вилояти Суғд номаи табрикотии раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзодаро ба саҳми кулли иштирокдорону мардуми ноҳияи Бобоҷон Ғафуров расонида, илова намуд ки Наврӯз ва расму оинҳои наврӯзӣ дар тӯли мавҷудияти беш аз 6000-солаи хеш ҳамчун сарчашмаи муҳими ахлоқиву тарбиявӣ барои дар рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ, таҳаммулгароӣ, хештаншиносӣ, зебопарастӣ, дӯстиву рафоқат, ҳамзистӣ ва некиву накӯкорӣ тарбия намудани инсоният хизмат намуда, фарҳанги миллати кӯҳанбунёду соҳибтамаддуни моро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намудааст. Пешои муаззами миллат дар мавриди мақоми Наврӯз ва суннату анъанаҳои он дар сарнавишти миллати тоҷик чунин таъкид намуданд: Наврӯз барои мо баробар бо рӯзи истиқлоли давлатӣ бисёр азизу гиромӣ мебошад, зеро маҳз ба шарофати истиқлолу озодӣ мо оину суннатҳои деринаи миллии худ аз ҷумла Наврӯзро эҳё намудем. Сипас бо омадани маликаи Наврӯз барномаи театри кунонидашудаи аҳли фарҳанги ноҳия пешкаши иштирокдорони тантанаҳои наврӯзии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гардонида шуд. Қудратло Раҳматлоев, Фарҳод Абдуллоев, Ахбор.